алейкум, братан. Ассалому алайкум, бародарон. Марҳамат мекунем. Qashqadaryo bir kishi. То Ташкент, Ташкент через Бухоро то Душанберо иншоалло шуморо предоставить мекунем. Мошинои худ ай Бухоро, ай Ташкент мегирам, мебарам фалон. Ака, қайгача борасizlar? Ассалому алайкум. Ҷизақача борасizlar? Бирор хизмат борmi, akaga? Ҳама яхшими, ҳама zo'rmi? Марҳамат кунед, дар хизмати шумо ҳастам. Оз ҳамаша ба списка иншоалло медурорем, дар дигар автобусҳо ҷо мекунем. Ака, марҳамат. Ака, бирон савол борmi, ака? Бирон хизмат борmi? Ҳама яхшими? O'z ketasizlarmi? Biror yog'ochchilik bo'ldimi, aka? Конкретно aytinglar, akajon. Xizmatdan, aka, marhamat qilib. Yaxshi. Автобусҳои мо, машина ҳастанд. Мана багажи худтон иншоалло ина мегдоред. То 30 килограмм бортона хатитон метавонед гире баред. Ҳама через Ташкент бачаҳо. Ҳама через Ташкент бачаҳо рафтестиян. Любой соат занг Любой, зане. Любое время, любой соат дар хизмати шумо ҳастем. Масалан, дар як рӯз чор автобус, чор автобус бромада рафтестиян. Ин автобусҳои мо ҳамаш двухспальный, двухэтажный. Мебахшед, аз свети светош мурдагие. Ягон камбудӣ надорад, зарядмонакош ҳамаш кор мекунад. Двухэтажный, комфорт, гармакак. Иншоалло шуморо сок саломат бурда мерасонад. Апа, шумо нарафте оё? Чӣ ба нарафте? Шумо бояд мерафтед ку ба автобус. Шумо то Ташкента намеравед? То Тошкент. То Ташкента, а? Авай автобуса шумо ба ҳами саҳар наомада будед? Не? Ягон хизмат аст, апаҷон? Не, не. Гӯшна неста, ягон чи дар кора, апаҷон? Не, не. Мо дар хизматем, апаҷон. Ишо автобусои мо хунука, ягон камбудӣ дорад ре автобусои мо, апа? Не, апаҷон? Ягон камбудӣ боша, дангал гав зан, апаҷон. Ягон кас фиреб карда боша, сразу бугӯ, апаҷон, ки мо ҷойша гирем, ҳамин чиза мақсад вай кунем. Поправить кунем, апаҷон. Ҳамаш нағз, апаҷон. Хайр, Худованд нигаҳбон, хати фарзанди роҳи сафед иншоалло бо мебинем. Марҳамат кунед, занг занед, через Ташкент 24 соат дар хизмати шумо ҳастем. Аз Ташкент то Ленинобода бачаҳои худмон ҳаминҷа во мехӯранд, ҷипо кати то Душанберо мебаранд. Kimlar bu yerda? Hamzat aka. 24 соат дар хизмат ҳастем. Hamzat aka, кто есть здесь? Вот там тапчан тоже есть. Смотри, брат, тапчан. Тапчан есть. Давай, давай, быстро, брат. Mana bu yaxshi. Хороший это. Ҳама сада автобус мақбул шуда, акаҷон? Ҳамаси яхшими, ҳама зӯрми? Купе, купе. Купе, тамом, ака. Вот Гап. интервью, братан, интервью. O'zbekiston. O'zbekiston, Qashqadaryo, hammasi zo'r, joyida. Hammasi zo'r. Hammasi zo'r. Ягон хизмат бор? Yo'q, hammasi zo'r, kofe bor. Sharoitlar bor, televizor bor. Давай, давай. Qashqadaryo! Voy, Qashqadaryo. Olg'a. Yari, yari, minti puldu. Hammasi Minti puldu. Ketdi.